Худи ӯ аз ин шаҳодат медиҳад. Худаш худаш баромади, дар баромади худаш мақсадша гуфт дуруст. Ё ки мо нисбати ҳиҷобу сатр гуфта бошем, ки як расму оини тоҷикӣ бояд ҷорӣ шавад, бояд расму оини миллии мо, ки ҳамон арзиши миллии мо аст, бояд нигоҳ дорем, мо ҳамро гуфта бошем, ӯ хафа шуда бошад, сон қазоват кунем, ки ба як сатри ҳиҷоб гуфтан, агар одам худаш ифротгаро шавад, рафта зану фарзанду падару модар, хештаворо партофта, рафта дар дигар гурӯҳ рафта ҷангад, чӣ маъно дорад? Сон бояд сон то чӣ дараҷа ба сабаби рафтанаш ҳамин будааст. Ман ягон сабабшо нафаҳмидам, лекин мо корҳои оперативи профилактикӣ пеш мебурдем ва худи он вақте ки аз ҷиҳати рӯҳи равонӣ ва мақомот дуруст наомад, баъзан ҳолатҳо буд, чандин маротиба буд, ки аз эрон гирифтему чандин маротиба санҷиш кардем, худи ӯ ҳис мекард, ки оқибаташ ба хубӣ намеорад, мо онро аз мақомот мумкин озод мекунем. Барои ҳамин рафта шомил шудан ба гурӯҳи ифротгарои ҳамин шуд, ҳеҷ ягон дигар сабаб надорад. Баъди солҳои 99, баъди солҳое ки нотише ки мо гузарондем, баъзан ҳаяти шахсӣ бесанҷиши рӯҳи равонӣ ба мақомотҳо қабул шуданд ва дар солҳои охир мо хеле тоза кардем ҳаяти шахсӣ аз чунин шахсони тасодуфӣ. Ва яке аз шахсони тасодуфӣ, фикр мекунам, дар солҳое ки қабул шудааст, ҳамон кас буд, аз ҷиҳати рӯҳи равонӣ мувофиқ намеомад ба мақомот. Мо чандин рӯз санҷишҳо бо нисбаташ гумонбар будем, ки он кас аз ҷиҳати солимии ақл, рӯҳи равонӣ дуруст нест. Он кас ҳис кард, ки мо нисбаташ чора мебинем, барои ҳамин худаш ба ин гурӯҳ шомил шуд. Албатта, пушаймон аст, медонем, ки баргашта биёяд, дар назди қонун ҷавоб гӯяд, лекин ҷосус, ватанфурӯш, падарфурӯш, фарзандфурӯш албатта пушаймонӣ надорад. Мумкин пушаймон бошад, мумкин набошад, лекин тақдири он ба худаш маълум аст, тақдираш ба худаш маълум аст. Шомилшавӣ бо ҳамроҳии Гулмурод Ҳалимов ё ки якчанд нафар дигар бо ҳамроҳи худ буда бошад, ин тасдиқ худро наёфт. Ин овозҳои зиёдатӣ аст. Касе ки буд дар ҳамон гурӯҳҳо, ино рафтанд, ба онҳо ҳамроҳ шуда, дар ҳамон шаҳр, дар ҳамон Сурия ба ҳам ба Гулмурод Ҳалимов ҳамроҳ шудагӣ, ки шахсоне ки пеш шомил шудагианд, ҳамроҳ шуда.